салом бародаро, хушомадед ба канали Тоқфи ТВ. олами варзиш бениҳоят калон ва мо тасмим гирифтем ки баҳри шумо каме ҳам боша маълумотҳои хубу ҷолибро пешкаш кунем. реванши Конор Макгрегор бо Ҳабиб Нурмагомедов баргузор мегардад ё ин ки не? аввал бародаро дар мавзӯи футбол байни дастаҳои Тоҷикистон ва Испания гап занем, баъдан бармегардем ба мавзӯи Конор ва Ҳабиб. дар бозии гузашта дастаи футболбозони навраси Тоҷикистон тавонистанд ки дастаи футболии Камеруна шикаст диҳанд. ин бозӣ ба ҳисоби 1-0 ба анҷом расид. голи задаи дастаи Тоҷикистон аз пеналти буд ки дар дақиқаи 5 ин гол зада шуд. ин голе ки футболбози тоҷик аз пеналти зад, дарвозабони Камерун умуман шанси гардонидани ин тӯбро надошт, чунки тӯб ба як тараф мерафту дарвозабон ба дигар тараф. рақиби навбатии дастаи Тоҷикистон ин Испания мебошад. чӣ хеле ки ҳамаи мо медонем, Испания яке аз давлатҳои пешрафта мебошад ва аз ҳамин сабаб футбол низ дар он давлат бениҳоят пешрафта аст. аммо мо ба шербачаҳои тоҷик боварӣ дорем ва боварии комил дорем ки онҳо метавонанд ин дастаи Испанияро низ мағлуб кунанд. албатта бисёр нафароне ки ин бозиро намедонанд ки кай сар мешавад. бародаро, бо вақти душанбе соати 1 шаб 1 ноябр, агар шумо дар Москва қарор дошта бошед, пас 1 октябр ва соати 23:00 ин бозӣ баргузор мегардад. бармегардем ба мавзӯи Конор ва Ҳабиб. оё ин реванш мешавад? оё Ҳабиб Нурмагомедов инро қабул мекунад? чӣ тавре ки дар интервюи охирони худ президенти UFC Дана Вайт гуфт, рақиби навбатии Ҳабиб Нурмагомедов ин Тони Фергюсон мебошад. шумо чӣ фикр дорем бародаро? оё Тони Фергюсон метавонад Ҳабиб Нурмагомедовро мағлуб кунад? ва падари Ҳабиб Нурмагомедов Абдулманап савол доданд. оё Ҳабиб Нурмагомедов бо Конор Макгрегор реванш мекунад ё ин ки не? падари Ҳабиб чӣ гуфт? падари Ҳабиб дар ин интервю гуфт ки агар Тони Фергюсон аз бои худ отказ кунад, дар ин ҳолат метавонад Ҳабиб бо Конор реванш кунад. аммо ҳадафи асосии Ҳабиб Нурмагомедов ин шикаст додани Тони Фергюсон мебошад. чӣ тавре ки ҳамаи мо медонем, Тони Фергюсон бо Ҳабиб Нурмагомедов якчанд сол бояд бо ҳам рақобат мекарданд. аммо бо сабабҳои гуногун тӯли 5 маротиба ин бой ин рақобат баргузор нагашт. шумо чӣ фикр доред бародарон? ин дафъа Ҳабиб бо Тони Фергюсон ба октагон мебаранд ё ин ки не? оё Ҳабибро метавонанд ки шикаст диҳанд? шумо чӣ фикр доред? барои Ҳабиб Конор муҳим аст ё ин ки Тони Фергюсон? фикрҳои худро дар комментария нависед. лайк монда ба канали мо обуна шавед. худованд нигаҳбони ҳар яктаи шумо. то барномаи оянда. Audio Jungle.